چون داری سفید و برکن خاکی خونون زیر سر کن. Анушервон 2 сол қабл оиладор гардид ва аллакай падар низ шудааст. ӯ ҳамеша бо خانه خالیست، خانه ای ما، خانه ای قشنگ و زیبا. дар ҳақиқат баҳром дар айёме дар қуллаи шӯҳрат будан ба садама дучор шуда аз дунё даргузашт. Я бори дига салом алайкум бародаро. Чӣ хеле ки барои граница гузаштан мо акай бахара ба шумо тавсия медодем. Бародаро ҳозир ин ҳамин рақамое ки дар рӯи экран дидесен занг бизанед. Ҳар рӯза сафар дорад 500 рубл айноми канали мо кадоме ки мерава скидка карда мешава. Бародари ба бовария мошиноша хай дидагӣ бидем, мошинои замонавӣ бе ягон камбудӣ ду ташаффур дора. Ҳар рӯза сафар марҳабат ин ҳамин рақамҳо занг бизанед. Анушервони Баҳром, писари Шодравон Баҳром Ғафурӣ бо нақшаҳои ҷолиб ва консерти тоза эҷоди хеш рӯзҳои наздик мухлисони хешро шод мегардонад. Анушервон дар кишвари мо пас аз марги падар рӯи саҳна омад. Ӯ сурудҳои нотамоми падарро коркард намуда инқилоби ҳунари хешро ба тамошобинон нишон дод. намедонам чаро ёди ту дорад дилам ёди ту дорад. дар ҳақиқат баҳром дар айёме дар қуллаи шӯҳрат будан ба садама дучор шуда аз дунё даргузашт. пас аз маргаш Анушервон идомадиҳандаи касби падар гардид. ӯ имрӯз ном дорад, ҳунар дорад ва аз ҳама муҳим ҷойгоҳи хешро дар санъати тоҷик пайдо намудааст. امشب میام با دیدنت گل جان خماریم از ندیدنت گل جان. консерти ӯ кай баргузор мегардад? рост аст ки маҳз моҳи феврал ин консерт баргузор мегардад. тибқи маълумотҳои ба даст омада муайян гардид ки дар ҳақиқат Анушервон дар кохи суруш бахшида ба рӯҳи падари зиндаёдаш Баҳром Ғафурӣ консерти хешро баргузор намуданист. یا که من باید بمیرم تا تو را سازم فراموش. سختی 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 سخت است لحظه تلخی جدایی. консерт бо сурудҳои нав ва оҳангҳои дилнишин пешкаш мегардад. Анушервон писари калонии Шодравон Баҳром аст. ғайри ӯ ду писари нозанини дигар аз ӯ боқӣ мондааст. Анушервон 2 сол қабл оиладор гардид ва аллакай падар низ шудааст. ӯ ҳамеша бо дуои бобо ва дастгириҳои амакҳояш имрӯз ситораи ҳунари хешро дурахшон намуда истодааст. Анушервон бо суруди охирини падар ки унвон дошт хонахолӣ рӯи навор омад ва ҳамагӣ ӯро шинохтанд. خانه خالیست، خانه ای ما، خانه ای قشنگ و زیبا. нақшаҳои тозатаринаш консерти ӯст ва худо хоҳад рӯзҳои наздик баргузор мегардад. ёдовар мешавем ки Анушервон бо сурудҳои зиёд имрӯз рӯи саҳна ҳунарнамоӣ мекунад ва клипҳои тозаранги ӯ аллакай тариқи ютуб дастраси ҳаводоронаш гардидааст. чанд рӯз хомӯш будану дар саҳна камнаму буданаш муайян гардид ва акнун бо кулбори таронаҳои ширину ҷаззоб мо ӯро рӯи саҳна мунтазирем. ширкати Фаберлик иқдоми пешниҳод кардани аст ки нафарони бори аввал ба ин ширкат аъзо шударо бо тӯҳфа шод мегардонад. занҳои азиз, бонувони гиромӣ, хоҳиши дар Фаберлик кор кардан доред? пас фурсатро аз даст надода дарҳол ба ин ширкат аъзо шуда соҳиби тӯҳфаи беҳтарин гардед. рақамҳо дар рӯи экран. мо ҳамеша ба шумо кӯмак мерасонем. дер накарда ба мо нависед. اگر عاشق نهی بر من دلم را باز برگردان مرا در عالم عشقت مکن بیهوده سرگردان. اگر عاشق نهی بر من دلم را باز برگردان مرا در عالم عشقت مکن بیهوده سرگردان. دلبرکم گیریه مکن تو گیره با چشمات نم زیور روزی شادی ها و غم شد دیدار ما تا قیامت مرا مکوش مرا مکوش مرا مکوش مرا مکوش.
бо мо бимонед. лайк подписаться намудан фаромӯш нашавад. хай.